салом дӯстони гиромӣ ҳаводорони канали раҳим продакшн, ман бо шумо ҳастам раҳим зиёев ва хуш омадед ба канали навбатии мо бо номи раҳим про. ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам дар ин сомонаи нави мо подписатсия кунед, лайк кунед, комментаро фаромӯш накунед. иншоалло навбониҳои беҳтарин барои шумо пешниҳод карда мешавад. ҳамроҳи дӯсти азиз раҷабалиронӣ. Салому алейкум ба якояки шумо дӯстони азизу меҳрубон. Канали Раҳим Про обязательно комментария, лайк, подписатсия кунем. Беҳтарин канал ай. Гуфти ҳамун гапҳо ягон чизи хеле дизди гуфти фалшифика паншифика нестай. ҳама чизҳое ҳастай ки мақсад ҳам мардак сидқан меҳнат мекунад, барои шумо пешниҳод мекунад ки таби шумо болида бигарда. барои ҳамин меҳнатҳои бародари мара қадр кунена. мақсад ки қадроша бидонена, дастгирӣ кунем ки дастгирии шумо ба якояки мо мақсад ки дар кор ай зинда бошед. гап нест дӯсти азиз ва дӯстони азиз, ай ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки дастгирии шумо обязательно пешрави мо ай дастгирӣ кунед, иншоалло ки чизҳои навгонӣ дар пеш ай. ва инак ҳамроҳи дӯсти азиз тасмим гирифтем нави ғарибӣ барои шумо пешниҳод кунем. худо хоҳад шумо метавонед ки рӯзҳои наздик шералӣ давлатов гап нест додари азиз, ҳазор раҳмат ки дастгирӣ мекунем. аллакай и саиду ва пуше оли камай ба ӯ дараҷаере ки нест прамаефиришне ки ҳамаи чи ай чизи хурд сар мешавад. бале зара ки иншоалло ки бояд як чизи беҳтарин шавад. худо хоҳад ки ҳамаш бо дастгирии шумо мешавад. бо дастгирии шумо ая чиду чӣ кардан мумкин ай. инаку дӯстони азиз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки 100 нафар шавад тамом.